Салом алейкум, дӯстои азиз. Пеши сар шидани видео шумо дар як қисм тавсия метавон авиакасияи тамоми давлатҳои рӯи дунё шумо метавонед ки чипта бигиред ва парвоз кунед бардори азиз. Sean Records, Sean MC, бари ҳама фақиро, бари ҳама бародарои камбағал ки ай маҷбурира падару модара дар ватан монда тарки ватана падару модар мекунам. Касое ки зиндагӣ маҷбуршон кард, касое ки ноилоҷанд, касое ки чашми таршонанд ба ҷои қоқ кардан. Аммо во мефаҳмам модар бемори қандай, падар давлени дора, фарзандшон на имрӯзай кор увалнени додан оилаи камбағалона рӯз ба як маош мегзара рост бидай камбағала тори шитирдам саг мегаза. Падар модари пирам худованд мара бахша, маҷбурам тоқатон монам дига набинам раҳша роҳи ҳал, фақат дураи ватан мебинам айни ҳол мерам пири кампирам амонат ё аллоҳ чачам барои ҳар як мӯи сафедат мемарам бестам тира гишта дида хидма мехӯрама. Падар ай марди хона бардор дасти дуота бачам роҳи сафед бугу қокада дидаҳота бахшиш дигар роҳ нест нагирдам фақат азобай лекойлам ба умедам охи аллоҳ разоқа ё аллоҳ бандаи муҳтоҷда саломат нигаҳдораш ки баргарда ба назди падар модари беморш. Регистратсия реси душанбе Москва дамадед очаҷон интизор бош шайтон боша ноумед мулки бегонада мерам ҳар сира нигоҳ када пушаймонам чӣ ба омам шояд иштибоҳ кадам шишта кунҷи квартирада фақат фикрай да сарам баланд шава қанди модар ё фишори падарам немишавда чашми хираю номри скори наёва хичабат ҳискина одами дар кори наёва ба худ гуфтам сабур бош аллоҳ дӯст дора сабура мерам ватан ба занӣ мегирам ягон духтура беҳтарин келин барои волидайн меша насиб лек ҳар рӯз як хабари бад миядай мулки ғариб меган карантин омадай меган маҳкамаи раҳо акмакаяи банди ғарибӣ мешам раҳо меган рафта намеша то 1 июла корхонаҳора маҳкамай ай ки ҷоёвам пулма ман ваъда кардам пеши падарам модари пирам ки хонароӣ мекунам ҳар як ойлӣ ке гирам ҳар қадамда шикастам тақдири пасти ма муҳтоҷим ёрдамам кунед дӯстои масти ма алё брахонамон метони бари якоб чаорда мароӣ мекунам сумтакае баромадам корда гап нест гуфтану дига номрои ма беҷавоб мод ё аллоҳ ҷусти дига касе нараса ба дод мо мара меҷиқа ҳаёдово меҷиқа педала дар ватан кай парво дора раҳ маҳкамай то феврала мурдам мера ватан ё зиндам мондам ҳайронам давадам наистодам мара бахшо чаҷонам худо медона мерасам бар дидори рӯи ту кафи пота мебусам ё хоки рӯи гури ту гирди ма пири бемора яшумо пира афгоре мане ашумо барои вохирӣ бовардоре